из Манчкака, Таджикистан, Фаридун, Терминатор, Атила! ассалому алайкум дӯстони гиромӣ ва мухлисони варзиш. 15 декабри соли равон дар шаҳри Москваи Россия муҳорибаҳои омехтаи АСА 182 баргузор мегарданд, ки дар рақобати асосии ин шом размандаи тоҷик Фаридун Одилов бо Адлон Иброҳимови россиягӣ ворidi рақобат мешавад. Фаридун Одилов бори охир дар силсилаи чунин хувозмоҳиҳо моҳи декабри соли 2023 бо Михаил Махнаткини рус дар силсилаи муҳорибаҳои омехтаи АСА 168 вохӯрда дар раунди сеюм бо зарбаҳои кӯҳшиканаш ҳарифро маҷбур кард, ки ба шикаст тан диҳад ва пеш аз муддат ғалаба ба даст овард. Фаридун дар омораш 18 пирӯзӣ, 2 мусовӣ ва 2 бохт дорад. Дар раддабандии размандагони вазни миёнаи вазнин Фаридун Одилови тоҷик дар зинаи шашум қарор гирифтааст. Фаридун чемпиони Тоҷикистон оиба самбо, собиқ чемпиони лигаи игл аст. бохти охиринаш ба соли 2018 рост меояд, ки аз Шавкат Раҳмонов мағлуб шуда буд. баъди ин бохт Фаридун дигар ҳеҷ гоҳ мағлуб нашуда Сергей Калинин, Вагнер Прадо ва Михаил Махнатовро шикаст дод. ҳарифаш Адлан Иброҳимов русиягии моҳи марти соли 2024 дар охирин рақобатҳояш дар муҳорибаҳои омехтаи АСА 172 Леонардо Силваро аз Бразилия бо аксари баҳоҳои доварон мағлуб намуд. дар раддабандии ҷаҳонӣ вазнашон миёнаи вазнин ӯ дар ҷои дуввум мавқеъ дорад. то ба вохӯрии ниҳоӣ бо Фаридун Одилов ӯ ҳамчунин Евгений Ерохиро низ мағлуб кардааст. пештар дар ҳайати дастаи мунтахаби Россия аз гӯштии тарзи озод соҳиби ҷоизаи Гран-при Беркут шудааст. чемпиони ҷаҳон ҳам мебошад. дар соли 2016 дар муҳорибаҳои омехта АСА 4 ғалаба ва 2 бохт ҳам дорад ва дар маҷмӯъ 8 ғалаба ва 2 бохташ оморашро рангин мекунад. аксари мутахассисони соҳа дар он ақидаанд, ки дар ин набард Фаридун Одилов ба комёбӣ мушарраф хоҳад шуд. аз рӯи гуфти онҳо Фаридун ҷанговари ҳаматарафа аст, таҷрибаи бой дорад ва аз нигоҳи ҷисмонӣ ҳам нисбат ба ҳариф соҳиби бартарист. Адлан Иброҳимов бештар ба усулҳои гӯштии тарзи озод таваҷҷӯҳ мекунад ва аз наздик клинчро истифода мебарад ва аз зарбаҳои Фаридун мегурезад ва намегузорад, ки ӯ ба бартарӣ соҳиб шавад. аммо паҳлавони тоҷик чун шери ҷаён дар ин рӯз тамоми имконияташро истифода мебарад, ки ҳарифро шикаст диҳад. дар охирин мусоҳибааш Фаридун Одилов гуфтааст, ки маблағи ҷоизавии ин мусобиқаро, ки 15 миллиони русиро ташкил медиҳад, ба падараш хоҳад дод, зеро ӯ онро исрофкорона харҷ мекунад. мо дар якҷоягӣ ба Фаридун Одилови тоҷик мухлисӣ мекунем ва дуогӯи ӯ ҳастем, ки пирӯзӣ ба даст орад.